хиёл мекардым то дина ма ҳар рӯз як бор медидим то ки гарм кына дилма ай сар мада кору марӯз мада кори нав ай сарда кӯчаи ҳар хела овозои нав равшану даомӯхта буд некеу парвое надошт ус медоштак некеу да дилиш дигара дошт да хидм савол медодум миқазо бас набуда гошихи байни маву тимада вас набуда ди чашми тарам ми дили гарам ми дил баяди ту мезанагу ба ҷои ашқ мерава хун дӯст доштан хато шери ғамгин бояд аввал дили шӯир дард бикуна тира ғамдору сангдил одами наздик неву дигар бикуна агар рӯзе ки шава одами наздики тира ба як тин нахара ӯ ғаме ки ти даду тира то лаҳад мебара ҳичка ҷони тира ку ба симу зар намехара и дилит санги меша ӯ ғам бадан там мехира одаме ки ғама дид ӯ хоксори дунё меша ҳичка да кор надора ӯ ба медин фарда меша ки пагорисча ё ба ҳамун рӯз зиндагӣ куна ояндаш важни нестай мехоҳа бандагӣ куна одаме ки хушбахтай намехоҳа ки шав шава ай худо талаб дора ки ай дунё нарава не ки дунёи пасари ҳамара мехира бо ё камбағали ҳама ку як рӯз мемура дӯст доштан хато дурӯғаи гапо бефойда мақадид будам зари рӯза хамда кунестма ганда будам тама ё ки мада бади гуфтам гапи хато ди чашми тарам ми дили гарам ми дил баяди ту мезанагу ба ҷои ашқ мерава хун дӯст доштан хато дурӯғаи гапо бефойда мақадид будам зари рӯза хамда кунестма ганда будам тама ё ки мада бади гуфтам гапи хато дӯст доштан хато дурӯғаи гапо бефойда мақадид будам зари рӯза хамда кунестма ганда будам тама ё ки мада бади гуфтам гапи хато ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кирн баровардани ришу мӯйсар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед пас аз доруҳои бетса протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред доғҳои сафеди пӯст ба хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад доставка ба ҳамаи шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат